Дарду чӣ хеле ғам медоданад? Чанд кашид касалӣ? Чӣ хеле дард буд? Чанд кашид? Кӯҳна шидагиай. Аввал саршиданша гуфтестем. Саршиданшда як бори дигар ғалтида будем. Даётон аст? Якум бор ғалтидагим. Чӣ хел ғалтидагим? Янива ғалтидагим. Ба бепарво шида гаштагим. Якан рангиним халиши шида монда будам. Ман доктор лечение кардам. Рагошка шида қат шида монда будам. Сол шидам. Чанд сол гаштам. Чанд қа лечение кардин? Як курс мекунем. Ини қариби 2 солда. Лашкаровда. Номи духтуроро нагирин. Хеле лечение. Табобат кардин духтурхонада? Хай. Хеле гопада наистодаму. Ҳам сами главни камкам хто нигоҳ кардин. Ина ҳози омаданада чӣ хел будӣ? ҳози омаданда чӣ хел буд? Ина чӣ хел буд мошинда омад? Мошинда омада натонистам. Ба я азоб 4 каса дровардем. Дирекада омада. Накунӣ як рӯз хандида истай вақташ хи шукрунаи худо. Хайна як сеанс дақиқа сабук шуди шукрунаи худо тобата. Бо пага. Ирӯзашда бас ки организма зур меояд. Ягон чӣ гуфтанӣ ҳастӣ? Хай шукр то пагора худо нигаҳтон дорад.